ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем, ки ин навор ба шумо маъқул мешавад. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонед ки ба кӣ муроҷиат кунед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занед. оғоз мекунем дӯстон аз хабари беҳтарин аз муҳорибае ки дар таърихи тоҷик то абад мемонад. ин муҳорибаи мужзани бебоғ ва машҳури тоҷик Шавқат Раҳимов аст. шаби гузашта дар Абу-Даби турнири калон оид ба бокс баргузор гардид, ки дар он мужзани машҳури тоҷик Шавқат Раҳимов бо рекорди 16-0 дар майдон бо мужзани англичани Зелф Баррет бо рекорди 28-1 вохӯрд. ин муҳориба дар вазни 59 килограмм баргузор гардид ва муҳориба барои камарбанди IBF буд. аз оғози муҳориба Шавқат ба рақиби худ фишор кард ва бояд гуфт ки муҳориба баробар буд, аммо ҳамаи кор дар нуҳум раунд ба анҷом расид. Шавқат аввал рақибро ба нокдаун равон кард ва баъд ӯро ба нокаут равон карда 17-ум ғалабаи худро ба даст овард ва ҳамин гуна Шавқат Раҳимов чемпиони ҷаҳон шуда соҳиби камарбанди IBF шуд. ва боз ин ғалабаи Шавқат ғалабаи таърихӣ буд, чунки ӯ дар байни мужзанҳои касбии тоҷик аввалин мужзани касбие шуд, ки соҳиби чунин камарбанд гардид. аввалин маротиба дар таърих дӯстон. ва дӯстон бояд қайд кард, ки ин камарбанди Шавқатро ба камарбанди UFC баробар карда мешавад. барои ҳамин дӯстон ин дастоварди хеле ва хеле бузург аст ва мо албатта ки Шавқат, даста ва ҳамаи мухлисони тоҷикро табрик мекунем. беҳтарин баромад чемпион. боз як хабари беҳтарини дигар дӯстон. шаби гузашта Нурулло Алиев ва дастаи ӯ хабар доданд, ки ба наздикӣ мову шуморо, яъне мухлисони Нурулло Алиевро хабарҳои беҳтарин интизор аст ва ҳатто саҳнаи аниқи муҳорибаи Нуруллоро гуфтанд. дар ин акс навишта шудааст, ки Нурулло Алиев рӯзи 25 феврал ба шикор мебарояд. ва дӯстон аз ин ҷо фаҳмида мешавад, ки муҳорибаи худро Нурулло Алиев рӯзи 25 феврал мегузаронад. ва дӯстон ҳозир дар интернет бисёр овозаҳо пайдо шуданд, ки рақиби Нурулло Тони Фергюсон ё ин ки Конор Макгрегор мешавад. аммо мо ба шумо мегӯем, ки ин хабарҳо дурӯғанд. якум ин аст дӯстон, ки Конор Макгрегор ягон вақт зидди ҷангвари дебютанти UFC намеҷангад. оиди Тони Фергюсон боша, пас ӯ аллакай ба вазни нимёна баромадааст. барои ҳамин ӯ низ рақиби Нурулло Алиев шуда наметавонад. аз ҳамин сабаб дӯстон хабарҳои расмиро интизор мешавем. аммо агар шумо хоҳед тасаввур кардан, ки аз топ 15 ки рақиби Нурулло шуда метавонад, пас биён дар ҳамин навор 3000 лайк ҷамъ мекунем ва мо имрӯз навор мебарорем ва барои Нурулло аз топ 15 вазни сабук рақиб интихоб мекунем. 3000 лайк дӯстон, рафтем. чемпиони нави UFC дар вазни сабук Ислам Махачев норозигии худро оиди рафтори карда UFC баён кард ва ба онҳо гуфт, ки бозӣ карданро бас кунед. ман боварӣ надорам, ки UFC чӣ мехоҳанд. муҳориба дар Австралия моҳи феврал ё ин ки муҳориба дар Лас Вегас моҳи март. ман оиди макони муҳориба ва рақиб хавотир нестам, чунки ман ягон вақт онҳоро интихоб намекардам. ба ман танҳо шартномаро равон кунед ва бозӣ карданро бас кунед, навиштааст Махачев. ва дӯстон бояд гуфт, ки пеш аз муҳорибаи Ислам зидди Оливера ва баъди муҳорибаи онҳо роҳбарони UFC худи Дана Вайт гуфта буданд, ки ғолиби ин муҳориба бо Волкановский меҷангад. аммо чӣ хеле ки мебинем худи Ислам мегӯяд, ки UFC бо ӯ бозӣ карда истодаанд. ва акнун маълум шуд, ки барои чӣ. дирӯз Ислам гуфт, ки UFC метавонанд, ки муҳорибаи ӯро зидди ғолиби муҳорибаи Паре ва Чендлер ташкил кунанд. ва дӯстон ман фикр мекунам, ки ҳамаи гап дар бизнес аст. шояд ки барои тамошобинон муҳорибаи Волкановский ва Махачев шавқовар нест ва онҳо ба Ислам дигар рақиб додан мехоҳанд ва ё ин ки шояд онҳо дар гирди ин муҳориба хайп ташкил карда истодаанд. мутаассифона ин чизро мо намедонем дӯстон ва бояд гуфт, ки ҳамаи ин чизҳо хуб аст. аммо ягона чизи нохуб дар ин корҳо ин аст, ки ягон кас оиди Бенил Дарюш гап намезанад. ман фикр мекунам, ки айни замон аз ҳама зиёд ӯ сазовор аст, ки барои камарбанд муҳориба гузаронад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? худи шумо киро рақиби Ислам Махачев дидан мехостед?
бенил дариуш, александр волконовский ё ин ки ғолиби муҳорибаи парье ва чендлер. метонем фикротона нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонаводу сарбаланд бошен.